ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз наворамонро аз бозори Корвон ҳафтум дарвоза, бозори нав шашум Рияд сар мекунем. инами кардинае ки навинка омагия бозор дай навинка то размери 54 пуш метавона ки мада занг бизанам ӯ даставка дорем. нархиш 250 сомон. мехдор мехш оригинал, остиношам мех доранд, кисадор 100%, дарунаш начос дорад, ғафсаки зур. на марамат бибинед шумо. ма кӯшиш мекунем ки ҳамаи чизое ки навинка дар бозор медроя якум шида ма барои шуморо расонам. барои ҳамон меарза ки шумо подписатсия кунед ва ҳар саҳар чизои навинкаро шумо тамошо кунед. марҳамат. то размери 54 пуш метавонед ки занг бизанед. навори ки шумо ҳозир мебинед мо барои киртоҳои ламираж ва барашкаи ҳам кӯдакона ҳам барои одамои калонсол навор гирифтагием. ишам аз бозори Корвон аст, ҳафтум дарвоза, чорум Рияд. марҳамат тамошо кунед. барои калонсоло, барои духтарако, барои занҳое ки то размери 56 мепӯшанд, инаҷа марҳамат барашкаҳои нав, ламиражҳои нав. нархшон 150 сомонӣ барои калоно, барои кӯдако то 12 сола 85 сомонӣ нарх доранд. барои чӣ ман иҷа сиёмка кардам ки иҷода размери 56 ҳаст. аксарияти ҷода 56 надоранд. ҳамиё 150 сомонанд, лекин 56 намеёвӣ. 52, 54, 56 намеёвӣ. барои ҳамин ман иҷара сиёмка кардам. ина марҳамат бинед. расветкошонам бисёр аст, зиёда ай 20 намуд расветка дора. баъд савдогарам уступка мекуна. касе ки дона мехара 150 сомон, хай бо агар се дона мехарен шумо бо мумкин арзонтар мекуна. нархи аптои хати бо қачи маслиҳат мекунед. муҳим ки шумо рафта харидорӣ кунед. бозори ҳафтум, чорум Рияд. на марҳамат бинед чӣ хел чизои качественияй, барашкои качественияй фарқиятшон ҳаст нисбати дигар барашко. барои ҳамин 150 дона гуфтеста. инаи кӯдакона ҳастай то 12 сола, 11-12 солара ёра 85 сомон мегӯяд. чизошон чизои нағз муомила карда мешавад хати савдогар. ай ҳамаи намуди кӯдакона ҳам ҳаст. расветкош барои кӯдакоҳо ҳам бисёр дорад. марҳамат бо ина иҷода ҳастай дувойкаҳои материалшон ғафси хушрӯ барои ки занг бизана ё нархшон 200 сомонӣ. дувойкаҳои аҷоибот. бибинед ки ҳам кирташам дурозай, ҳам жемпири болош, жемпир меган чӣ меган, ҳами кастумчаи болошам ба дараҷаи олӣ хеле бо кожа қати абшиват кардагӣ фасон. то размери 58 пуш метавона ки занг бизана. мо даставка дорем. марҳамат дар канал касе обуна шидагӣ нест обуна шавад. то видеоҳои оянда.